бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. муҳтарам ҷамоат, дар дини ислом оила ва оиладорӣ ҷойгоҳи хоса дошта бисёр мафҳуми калон дорад. оила бо тӯй ва никоҳ барпо мегардад. дар қуръони карим худо мефармояд ки занҳоро ба никоҳи хеш дароваред ва ба воситаи занонатон худованд фарзанд насибатон мекунад ва ризқи онҳоро худо фароҳам месозад. аммо фарзанди одам баъдан ношукриро ба ҷо оварда неъматҳои худоро инкор мекунад. расули акрам дар як ҳадис чунин мефармояд: никоҳ ин суннати ман аст, хонадор шавед, зеро ки ман бо зиёдии уммати худ нисбати дигар умматҳо мефахрам. бародарон, ҷамоати муслимин, имрӯз дар бораи оиладорӣ ва ишқи ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам хотамул анбиё ва ҳазрати хадиҷа модарамон барои шумо каме маълумот медиҳам. бошад ки хонадории он ду инсони муборак барои мову шумо намунаи ибрат шавад иншоаллоҳ. амин. ҷаноби пайғамбарамон ҳоло ба дунё наомада буд ки падарашро, дар 6 солагӣ модарашро ва дар синни 8 солагӣ бобояшро аз даст дод. вақте ки пайғамбарамон дар хурдӣ ятим шуд, ӯро амакаш Абу Толиб ва ҳамсари амакаш ҳазрати Фотима нигоҳубин карданд. ҳардуяшон ба ҳазрати пайғамбар то дарди ятимиро эҳсос накунад падару модарӣ карданд. нисбати пайғамбарамон онҳо раҳмдилӣ, меҳрубонии беандоза, муҳаббат ва фидокорӣ мекарданд, он гуна ки аз фарзандони худашон дида пайғамбарро боло дониста нисбаташ меҳри беандоза доштанд. ҷаноби пайғамбарамон аз айёми кӯдакӣ ва ҷавониаш аз корҳои ҳаром дурӣ меҷуст. аз бутҳои Макка ва корҳои ифлоси он замон дур истода ва ҳаёти тозаеро ба сар мебурд. ахлоқи намунавӣ дошт. ҳама ба росткории ӯ бовар дошт ва дар Макка ба сӯи ӯ ишора карда амин мегуфтанд. ӯро ҳар кас муҳаммадул амин садо мезаданд. амаки пайғамбарамон Абу Толиб тоҷир буд. ҳазрати пайғамбар бошад барои ёрӣ додани ӯ ҳамроҳи корвони тиҷоратӣ ба Шом рафта меомаданд. дар он замонҳо аз Макка ба Шом корвонҳои бузурги тиҷоратӣ мебаромаданд. ҳазрати Хадиҷа модарамон нафари боваринокеро ҷустуҷӯ дошт ки ин корвонро ба Шом бурда орад. он замон амаки пайғамбар Абу Толиб мушкилии моддӣ дошт ва хост ки ин корро пайғамбар бар дӯш гирад. шиносоии пайғамбарамон ва ҳазрати Хадиҷа модарамон ҳамин хел оғоз ёфт. ҳазрати Хадиҷа роҳбарии корвонашро бо боварии том ба ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам гузошт. ҷаноби пайғамбар қофилаи амонатие ки бар дӯшаш гузошта буданд, ҳамроҳи ёрдамчии модарамон ҳазрати Хадиҷа бо амният ба Шом бурда ва ба Макка бармегаштанд. ин ҳодиса сабаб шуд ки модарамон Хадиҷа ҳазрати пайғамбарамонро аз наздик шиносад. ёрдамчии ҳазрати Хадиҷа ки номаш Майсара буд, ҳамроҳи паёмбар ба тиҷорат мерафт ва ҳангоми баргаштан дар бораи ахлоқи намунавӣ ва кору рафтори пайғамбар ба модарамон ҳазрати Хадиҷа нақл мекард. ҳазрати Хадиҷаи кубро ки ба бонуи ду олам маъруф аст, 68 сол қабл аз ҳиҷрат ба дунё омадааст. хонаводаи ҳазрати Хадиҷа аз хонаводаҳои бузург ва бо шарофати мардуми араб буданд. падари ӯ Ҳувайлид ибни Асади Қурайшӣ ва модараш Фотима духтари Зоид ибни Асан буд. ҳазрати Хадиҷа дар фазилати ахлоқӣ бисёр маъруф буд ки ба ин сабаб дигар занони араб ба ӯ ҳасад меварзиданд. ҳамин фазилатҳои ҳазрати Хадиҷа сабаб шуд ки барои ҳамсарии паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам интихоб шавад. он ҳазрат бонуе буд хирадманд, дурандеш ва шарофатманд ва аз назари насаб аз бартарин занони Қурайш буд. ӯ дар асари имтиёзоти ахлоқӣ ва иҷтимоии фаровоне ки дошт, дар замони ҷоҳилият Тоҳира ва Саидатул Қурайш номида мешуд. ҳазрати Хадиҷа модари муъминон аз ҷумлаи занони комил, оқил, пойбанд ба диёнат ва бо иффату карим
ва аз аҳли биҳишт буд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ҳамеша ӯро мадҳу сано мекард ва аз дигар модарони муъминин бартар медонист. ҳазрати хадиҷа дуруди худо бар ӯ бод чунон мақоми болое дошт ки ҳатто худованд ба он ҳазрат салом расондааст. ривоят аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам вақте ки аз меъроҷ бармегашт ба ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом фармуд: оё ҳоҷате дорӣ? ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом арз кард: хостаам ин аст ки аз тарафи худо ва ман ба хадиҷа салом расонӣ. баъд аз ин ки ҳазрати хадиҷа модарамон аз мақомоти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бохабар шуд ва каромоти эшонро дид, бо он ҳазрат издивоҷ кард. аз сӯи дигар ҳазрати хадиҷа модарамон бо ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам пайванди хешовандӣ дошт ва насаби ҳарду дар падар бузургашон Қусай ба ҳам мерасид. ҳазрати хадиҷа ба ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам пешниҳоди издивоҷ дод ва ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бо мувофиқати амакҳояш ин пешниҳодро пазируфт ва дар як ҷамъи хонаводагӣ ин издивоҷ сурат гирифт. ҳазрати хадиҷа на танҳо ҳамсари меҳрубон, фидокор ва дилсӯз барои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам буд, балки пуштибони сиддиқу самимӣ барои ислом ва сабаби дилгармӣ ва оромиши хотири расули худо дар баробари фишорҳои аҳли Қурайш буд. ҳазрати хадиҷа аввалин зане буд ки дини исломро пазируфт. ӯ аввалин зане буд ки намоз хонд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам мефармояд: бартарин занони аҳли биҳиш Хадиҷа духтари Ҳувайлид ва Фотима духтари Муҳаммад ва Марьям духтари Имрон ва Осия духтари Музоҳим ҳамсари Фиръавн мебошанд. пайғамбари ислом то охири умр хотираи Хадиҷаро гиромӣ медошт ва пешгомии ӯ дар ислом ва ранҷҳову заҳматҳояшро дар ин роҳ фаромӯш намекард. ӯ рӯзе ба яке аз ҳамсарони худ фармуд: худованд ҳамсаре беҳтар аз Хадиҷа насиби ман накардааст. вақте ки ҳама кофир буданд, ӯ ба ман имон овард ва вақте ки мардум маро инкор мекарданд, ӯ тасдиқ мекард ва вақте ки дигарон маро маҳрум сохтанд, ӯ дороии худро барои ман харҷ кард ва худованд фарзандҳоямро танҳо аз ӯ бароям рӯзӣ кард. ҳазрати хадиҷа модарамон 3 сол қабл аз ҳиҷрат ва дар моҳи рамазони соли 10 беъсат, андаке пас аз берун омадан аз шиби Абу Толиб, ин дуньёро падруд гуфт ва ӯро дар кӯҳе ки дар болои Макка қарор дошт ба хок супориданд. ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ҷанозаи ӯро хонд ва худ ӯро дар қабр гузошт. ҳазрати хадиҷа модари муъминин ва ҳазрати Абу Толиб амӯи пайғамбар ҳарду дар ҳамон сол вафот карданд. он сол барои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам яке аз солҳои сахттарини ҳаёташон буд ва он солро омул ҳузн, яъне соли мотам ва андӯҳ номид. худованд зиндагии мисли пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ва модари муъминин Хадиҷаи куброро барои ҳамаи мову шумо насиб гардонад. Амин.